Nissan Almera бачо солаш 2004. Хоб ози ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Объёми мотор 1.4, се пай бензини холӣ. Эй, ҷо шидам ши? Эй, даро шави ки? Даро шав. Яки даронаш кушоди хушрӯ буда. Коробкаш механика, кондиционер кор мекунад, даро электропакет. Nissan Micra буда. Хоб 7 моҳ тонировка, 7 моҳ ҳуҷҷатошай. Мақсад. Ше биё номро телефон тагу монем. Биё ҷоли. Нақса чанд сум гуфтӣ? Номершо калем? Не, номро телефон тагу монем. 938 938 53 45 00 53 45 00 кор мекунам ха 00 ё 00 00 00 занг мезанем бачаҳо касои да маъқул мешавад хай бо арзонаш мекунем ха бо ягон мегӯяд. Мерседес Е класс бачаҳо кузовҳои 212 солаш 2014 мошини истеҳсоли Европа. Хоб ҷам аҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунем. Объёми моторша чанд гуфтӣ? Д. Объёми мотор Д турбо бензини холӣ. Боз як салоншам мегирем, салонша як тамошо кунем. Я дару шавӣ кушем. Топ 4 дар электро автопилот 135 ҳазор пробег дорад, коробкаш автомат, ай кондиционерш қоидавӣ кор мекунад, ҳама наворотош кор мекунад, обогрев сидений. Нагай хафан мегирем, нагай хафан тамошо кунем. Хоб, ман сава чанд сум шеф? 235 ҳазор сум бо арзон мешавад ха. Номро телефон тагу монем. 881 4870 занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Крайсел бачо солаш 2005, объёми мотор 3.7, газа бензин. Боз як салоншам мегирем, салонш як бинем. Хоб 4 дар электропакет, коробка автомат, ай кондиционер кор мекунад. Боз як хафошам мегирем, як хафоам тамошо кунем. ҳуҷҷатҳош чанд хамонда шед? 8 моҳ. Объёми мотор 3.5 буда, мо 3.7. 3.7 бо мо даиҷа 3.5 бо мафтум. Чанд қар аз худ дора? Чанд сум мешавад ба ҷои сумгириш? Ҳам норамонӣ мешавад? 937 47 97 97 занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо арзон ани мешавад. Алишан, Алишани ба дар бачо хай ҳам суҳбат шем. Бензин ха. Мерседес компрессор бачо соли 2001. Хоб авио мотор 2 ай сечка загай бензини холи. Уҷа чанд ха дора баше? 8 моҳ уҷа дора. 14 электро мултирул коробка механик кондиционер чӣ хеле кор мекунад? Хуб нагай хафан мегирем бачо тамошо кам бигирем. Чӣ хеле баъд ҳамин масъалаи кузов чӣ хеле шеф? Масъалаи кузовш. Масъалаи кузов задагӣ пусудагӣ ягонш надорад. Надора? Не. Чанд сум баъд ҳамин ҷои сум гирифт? 3000 гуфтаст бо савдо мешавад. Бо арзон мешавад? Ҳамон умр ҳамон мешавад? 97 29 08 88. Занг мезанем бачаҳо касои да маъқул мешавад бо акам барои шумо пурратар маълумот метаб бо арзон ани мекунад. Toyota Corolla бачаҳо солаш 2006. Хоб номер ҳаст, объёми мотор 1.6 сепай. Хоб бензини холи оз ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунем. Ҳуҷҷатҳош чанд хай гуфтӣ? Хоб чор дар электро мултирул коробкаш кор мекунад, кондиционер коробкаш механик. Чанд ха гаштага гуфтӣ? Як сол? Пробег шинмиҷа 11000 чанд ҳазор пробег кардаги яка дар як сол. 111000? 11000. Общий 11000 пробег. Ай вагон фуровардем як сол дар хона хоб буд. Хуб чанд сум мешавад баъди ҳам нарха? Чанд сум? Ака 68 гуфтаи мешака. Бо акои гиринда меоя бо гап мезанем. Ай пеш биям бо чақчақ мекунем. Ай пеш бия бо чақчақ. Харидори конкрет боша. Бо номрои телефон тагу монем. Ина биё ака номрои телефон ма дар утари ҷоаги. Киҷода? Ина нависондаги ака. Бо метунад ака. 937 27 75 72 занг мезанем бачаҳо касои да маъқул мешавад бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хеле масъалаи задагарӣ чӣ надорам. Мебарем да уҷай акнун шаман аку мо қишлоқием ака иса грамотни бад нестем. Мебарем да утари вардоштанак бинанеш. Устода мебариш? О, бинанеш ака. Ши гап нест ака. Гап нест ака. Раҳмати. Toyota Mark Zio бачо солаш 2007. Хоб объёми мотор 2.5 2.4 бензини холи. Бобо ҷама ҷоша. Ҳуҷҷат ҳам надору ха? Ҳуҷҷат ҳамра аз тамуч кашида, тамом. Тамому ха? Хоб чор дар. Чанд сум баъд ҳамра аз тамушка кардӣ? 15000. 15000 сум. 15300. Хоб чор дар электропакет. Хоб коробка автомат кондиционерш кор мекунад. Старт стоп. Хоб чиш 7 нафар мебарам. 7 нафара. 7 нафар бо багаж дорад, 7 нафар. Чанд хар аз худ дорам баъд? Якам 10 литра 100 та озод медарад. 10 та. Хоб чанд сум баъд? 100 ҳазор. Номро телефон тагмонем. 907 907 62 62 62 62 69 69. Истеҳсоли киҷое баъд? Истеҳсоли Япония. Япония. Занг мезанем бародаро бо барои шумо пурратар маълумот метавад бо арзон ани мешавад.